Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Имрӯз пресс-конференсия ва аввалин муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири UFC 276 баргузор гардид ва дар ин навор мо ҷойҳои асосии ин пресс-конференсияро пешкаши шумо мекунем. Лайк монда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо хароб ҳастеду фарбеҳ шудан мехоҳед, ё ин ки фарбеҳ ҳастеду хароб шудан мехоҳед, ё ин ки қувваи мардонагии худро қавитар кардан мехоҳед, ва ё ин ки агар шуморо бемориҳои гурда, дил, дарди мушакҳо ғам диҳад, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат Шифофарморо тавсия медиҳем, ки дар ин ширкат шумо доруҳои гиёҳӣ ва оригиналро барои ҳама дардҳо бо нархи арзон дастрас карда метонед. Мо бо ин ширкат аллакай тӯли чанд сол мешавад ки ҳамкорӣ мекунем ва ба шумо низ тавсия медиҳем. Худи ҳозир ба номерҳои дар экран буда занг занед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Ҳамин гуна шумо доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. ба пресс-конференсияи UFC 276 хуш омадед. Дар назди шумо 10 варзишгар қарор дорад. Ки якум савол дорад? Ҷо Морган ё ягон касе дигар? Кани шумо? Ма дар ин ҷоям. Израил, аз ту оғоз мекунем. Агар ки иҷозат диҳӣ, ту доимо рақибони худро хуб назорат мекунӣ ва қувваи онҳоро баҳо медиҳӣ. Барои ман шавқовар аст фаҳмидан ки вақте ки Ҷаред аввалин маротиба дар чунин чорабиниҳо иштирок мекунад, ту барои худ аз қувваи ӯ дар ин ҳафта чӣ фаҳмидӣ? Ма дар ин ҳафта ӯро танҳо як маротиба дидум, аммо ман медонам барои чунин диққат ту бояд одат кунӣ ва ин чиз ба ман писанд аст. Ӯ марди калон аст. Ман шунидам ки ӯ аз 30 боло аст. Касе оиди ин чиз ба ман гуфта буд ва ман гуфтам фарқ надорад. Ӯ дар ин бозӣ ветеран аст. Фикр мекунам ки ӯ ин диққатро бардошта метавонад, аммо на ба монанди ман. Израил, вақтҳои охир одамон оиди бузургтарин ҷангварҳони ҳар вазн гап мезананд ва барои ман шавқовар аст, агар ки ту ғолиб шавӣ ва ғалабаҳои худро идома диҳӣ, ба фикри ту дар рӯйхати бузургтарин ҷангварони вазн миёна ту чандум ҷойро мегирӣ? Рости гап ин чиз барои ман муҳим нест. Танҳо мехоҳам суханҳои гуфтаамро кунам. Ҳамаро дар ин бозӣ задан ва ӯ дар навбат аст. Ҷаред, савол ба ту. Ту гуфтӣ ки барои ту ин боз як муҳорибаи дигар аст, аммо ба ҳар ҳол ин чорабинӣ хеле калон аст. Ту дар пресс-конференсияи одамони зиёд муҳорибаи туро интизоранд ва дар чунин ҳолат чӣ гуна ту ин чизро ҳамчун як муҳорибаи дигар қабул мекунӣ? Диққати ман дар вазифаам аст ва ман дар шартнома барои дар ин ҷо иштирок кардан ва ҳаловат бурдан имзо мондагӣ нестам. Ман барои оне ки рӯзи якшанбе бо ин шахс вохӯрдан имзо мондагиам. Барои ҳамин ин чизҳо танҳо илова бар ин муҳориба аст, ба монанди чанги сафед. Пеш, вақте ки ҳамаи барномаҳо дар телевизор тамом мешуд, ин гуна овоз мешуд. Ана ҳамин гуна ман ҳама чизи нодаркорро қабул мекунам ва диққати худро танҳо ба муҳориба рӯзи якшанбе равон мекунам. Савол ба Алекс. Алекс, бисёриҳо мегӯянд ки ту ва Макс айни замон беҳтарин ҷангварони вазни ним сабукен. Оё ба фикри ту ғолиби муҳорибаи шумо рӯзи якшанбе беҳтарин ҷангвари вазни ним сабук дар таърих мешава ё не? Гӯш кун, ин чизро ман қарор намебаронам. Ин чизро одамон баҳо медиҳанд. Аммо ба ҳар ҳол ман фикр мекунам ки Алдо. Ба фикри ман айни замон Алдо бузургтарин ҷангвари вазни ним сабук аст. Лекин ман ҳамаи унвонҳоро гирифтан мехоҳам. Ман медонам ки ман барои ҷанг мебарам. Макс барои ҷанг мебарояд ва мо шоу ташкил мекунем. Мебинем, ин чизро рӯзи якшанбе мебинем дӯстам, ки кадоме аз мо барои ҷанг мебарояд. Макс, ту гуфтӣ ки тақдири мо баландӣ мекунад. Агар ки аз 3 раунд зиёдтар ҷангем, гӯй ки чӣ гуна ту ин ҷангро фавран ба анҷом расондан мехоҳӣ? Гӯш кун, шумо бачаҳои корро рӯзи якшанбе мебинед. Авоиди калимаи 3, ин шахс мегӯяд ки 3-0 мешавад, аммо ӯ 3 хайлай дар UFC ҷамъ карда наметавонад. Оу, Макс барои бозӣ кардан омадааст. Ман барои бозӣ кардан омадам, бародар. Савол ба Шон Омелли. мисли ҳарвақта туро хуб пешвоз мегиранд. Ту аллакай дар турнирҳои калон ҷангидагӣ, аммо ин дафъа ту бо Педро Муноз вомехӯрӣ. ӯ бо беҳтарин аз беҳтаринҳо ҷангидааст. Гӯй ки ту дар қафас чӣ нишон дода метавонӣ ки ӯ ҳоло рӯбарӯ шудагӣ нест? Бале, ӯ бо беҳтарин ҷангварони дивизион вохӯрдааст ва ягон кас ӯро ба нокаут роҳӣ кардагӣ нест. Аммо ман ин корро мекунам. Рӯзи 3 июл ман Педроро ба нокаут равон мекунам. ва савол ба Педро, чӣ хеле ки ман гуфтам ту бо беҳтаринҳои дивизион вохӯрдагӣ. Барои ҳамин ту Шонро чӣ гуна баҳо медиҳӣ ва оиди прогнози ӯ ки туро ба нокаут роҳӣ мекунад чӣ мегӯӣ?
гӯш кун, ӯ бешубҳа дар ҳама малакаҳо хуб аст, аммо ман аз ӯ зуртарам ва ман тайёрам ки рӯзи якшанбе ин чизро исбот кунам. Савол ба Шон Стрикланд. Чӣ хеле ки мо медонем ин аввалин пресс-конференсияи туст ва ҳатто худи ту гуфтӣ ки бояд худатро ба даст гирӣ. Барои ман шавқовар аст фаҳмидан ки ба назди ту ягон кас аз коргарони UFC омада хоҳиш кард ки оиди баъзе чизҳо гап назанӣ. Бро, UFC аз аввал ба ман фишор карданд. Ман мехоҳам як чиз гӯям, ҳатто мехезам. гӯш кунед, ин аввалин пресс-конференсияи ман аст ва шумо бачаҳо одамони пастед. ман мешунавам ки чӣ гуна шумо мелақен. ман мехоҳам ба назди шумо фаром ва чеҳраи шуморо шиканам. беҳад шумо ғазабнокен. аммо бале, ман бояд каме ором шавам. А ту бо кепкаи сур, ту инсони пастӣ. чӣ суханҳое ки ту ба Ҷаред гуфтӣ? Ҷаред бояд ба назди ту омада сари туро канда мегирӣ. аммо ту шахси шӯхӣ. оҳ худо, майлаш, оиди муҳорибаҳо гап мезанем. ман ба Роби савол дорам. аз аввал ту набояд ки дар муҳорибаҳои асосӣ меҷангидӣ, лекин дар натиҷа ту дар ин ҷоӣ ҳамаи ин қувваро ҳис карда истодаӣ. барои ман шавқовар аст ки оё ин чиз пеш аз ҷанг ба ту қувва медиҳад ё не. ман ҳамеша дар ҷангҳои асосиюм. фарқ надорад ки ман дар куҷоюм. дар куҷое ки ман ҷангам, ман доимо шоу ташкил мекунам. мухлисон барои маро дидан шоданд. албатта ки хуб аст ин қувваро ҳис кардан. дар ин ҷо ин қадар чемпионҳо қарор доранд, ин қадар ҷанговарони беҳтарин. ин чиз ба ман қувва медиҳад ва ман тайёрам ва бесаброна муҳорибаро интизорам. ташаккур. ҳамин савол ба ту Брайан. ту низ бори аввал дар чунин саҳнаи калон қарор дорӣ. оё ин чиз ба ту қувваи иловагӣ медиҳад? бале, беҳтарин, ин чизи лозим аст. мо аз ин қувва мегирем ва ба мухлисон чизи мехостагии онҳоро медиҳем. рӯзи якшанбе мо занозанӣ мекунем. рафтем. савол ба ту Макс. мо ҳама медонем ки ту статистикаи беҳтарин дорӣ ва ягон маротиба туро ба нокдаун равон кардагӣ нестанд. Алекс гуфт ки ӯ ният дорад ки туро ба нокдаун равон кунад. пеш аз муҳориба чӣ қадар ту аз зарбаи ӯ хавотирӣ? бале, тамоми ҳафта ман шунидам ки шумо оиди зарар гап мезанед. агар гап сари зарар бошад ки шумо ин қадар зарар, ин зарар, он мегӯед, ман аз рӯи бардоштани зарар машҳурам. а ӯ боша аз ҳисоби нарасонидани зарар. рафтем. мо ин чизро рӯзи якшанбе мебинем, дуруст? шавқовараш дар ин аст. ту барои ҳамин дигар спарринг намегузаронӣ, чунки бисёр зарба сар медиҳӣ, а? ман туро намешунавам. ман туро тамоман намешунавам. биёин ба ӯ нишон медиҳем. нишон диҳем ба ӯ. бе ягон проблема. бигзор ки тамоми рӯз дод зананд. ман умуман намешунавам. эй, чанд қам метавонӣ онҳоро истифода бар, аммо рӯзи якшанбе ҳамаи чиз барои ту тамом мешавад. рӯзи якшанбе мо ҳамаи чизро мефаҳмем. якшанбе мо ҳамаи чизро мефаҳмем. 2-0 дар ёд дор. 2-0. рафтем. саволи ман ба Шон Стрикланд. Шон, ин аллакай дуюм савол аст дар ин пресс-конференсия. эй, ман проблема намехоҳам. бас кун. мебинем ту одат кардӣ. худро хуб ҳис мекунӣ ё не? ростӣ ман намедонам. фикр мекунам ки ман ягона шахсе ҳастам ки дар ин ҷо набояд қарор дошта бошам. аммо ин нишона аст ки UFC хубтараш бояд репутатсияи худро фикр кунанд вақте ки маро ба ин саҳна бароварданд. лекин не, гӯш кун. ман дер боз шуд ки дар ин корам. ман метавонам ки хаб кунам ва суханҳои қабеҳ назанам. суханҳо оиди Америка. агар ман худи ҳозир телевизорро гирён кунам ва мебинам ки шахсеро дар сараш паронда истодам, аммо ман суханҳои қабеҳ гуфтан наметавонам. шумо бояд оиди ин чиз фикр кунед. шумо бояд дар сари худ ҳамаи чизро ҷобаҷо кунед. Шон, ту метавонӣ ки дар муҳорибаи навбатӣ барои унвон ҷангӣ. агар ки рӯзи якшанбе ғолиб шавӣ, ту метавонӣ ки довталаби асосӣ шавӣ. барои ҳамин ту ба чемпион Адесanya ва довталаб ягон гуфтанӣ дорӣ? медонӣ, Алекс ҷангвари калони бадҳайбати бразилӣ аст. фикр мекунам ки ҳамаи мо бо ин чиз розӣ мешавем. тасаввур кун ки ту дар назди банкомат истодагӣ ва ӯ ба назди шумо меояд. шумо чӣ кор мекунед? албатта ки аз он ҷо меравед. ӯ ҷангвари сахт аст ва ман бо кикбоксёрҳои бақувват тамрин кардагиам ва фикр мекунам ки бо ӯ қувваозмоӣ карда метавонам. ва баъди оне ки мо меҷангем ва ман ӯро мезанам, шумо маро тамоман аз дигар тараф мебинед. ман нохунҳои худро лак мекунам, ба монанди занҳо рафтор мекунам. дар дохили толор айнак мемонам. мефаҳмед, ин як ҳодиса мешавад. барои худ бисёр костюмҳо мехарам, мошини зебо мехарам, Ниссани Франтинии худро ба Порше иваз мекунам. танҳо интизор шавед, ман ҳамаи шуморо мегузарам.
ما بهترین چمپیونی میشم که شما دیدگین. رفتیم. ساول با ایزی تو سالی گذشته بسیار چیزها رو پس سر کردی. گوی که پیش از این محوریبه باوری تو در کدام سطح است؟ در سطح خیلی بلند. پیش از آمادگی مربیان گفت که لاگر گذشته بهترین بود. باید او رو گذاریم. ما حس کرده ایستادم که این کارو کردم. ما شنیدم که او میگوید که مرا زدن کاری آسان است. کی را تو آخرین مراتبه با آسانی زده بودی؟ کی را تو آسان زده بودی؟ هیچ کس رو. این مهم نیست. تو یگان کس رو آسان زدگی نیستی. ما رقیبان خود رو با آسانی زدگیم. هر دفعه. میدانی چی؟ تو در نوبتی. ما تو رو با آسانی میزنم. ما تو رو با آسانی میزنم. ما تو رو با آسانی میگذارم. سوال با شون ستریکلند. شون در اطراف تو جنگواران جدی قرار دارند. با فکر تو در صحنه کی ضربه‌زنی بهترین است؟ ما خود رو مینامیدم. اما میدانی پریرا ادیسانیا رو 2 مرتبه زده است. برای همین میدانی بعد ما ای پریرا است. او ایزی رو 2 مرتبه زده است. درست؟ ایزی حساب چند است؟ 2-0 ها؟ تو جنگ رو پورا دیدی؟ نه تماشا نکردم. دفعه دیگر تماشا کن. اوه نه، ما چمپیون رو با ناخن‌های لک کرده و ساعت مخنثی غضبناک کردم. اوه نه. ما شوخی کرده استادم. اسرائیل جنگوار سخت است. ای پیش از صحنه برآمدن چی گپ شده بود؟ ما با کونی تو با مانند ها شپلاق زدم. ای برادر تو پورنو مولتیک تماشا میکنی. شخصی که پورنو مولتیک تماشا میکنه مرا زدن نمیتونه. ما رو گوش کن و باور کن. اگر تو غالب شوی ما میجنگیم و ما تو رو میکشم و در سر قبر تو رقص تیک تاک رو اجرا میکنم. اوه دهشت. گوش کنین. مردی کلان در تیک تاک میشینه. شاید که همه پرابلم در آن است. میدانی چی؟ این شخص چمپیون است. این شخص چمپیون شما است. کوشش کنی کارو تغییر ده. ما تیارم که خودی حاضر با تو جنگم. نمره تلفن ما دهم. بیا پیش ما تو رو میشینم. تی یگان کار کردن نمیتونی. گوش کن برادر، تو ناخن‌های لک کرده خود رو میشکنی. آرام شو. آرام شو. من ناخن‌های خود رو در بینی تو میشکنم. الکس او رو با خواب روی کن. بله در فکر او باش وگرنه او تو رو با خواب روان میکنه. بله چگونه که تو رو با خواب روی کرده بود. در حقیقت اسرائیل جنگوار خوب است. جوانی خوب است. ما او رو با پورنومولتیک ها تنقید نمیکنم. ما این کار رو نمیکنم. ما او رو برای تیک تاک تنقید نمیکنم. ای با ما شون معقول است. او با مانند برادر اوگایی من است. میدانی چی؟ در فکر این شخص باش. او رقیب جدی است. تو باشی در فکر ای باش. آنها پیش از این محاربه اوید ما از یکدیگر دیده بسیار گپ میزنند. برای همین در فکر محاربه خود باش وگرنه باور کن او تو رو با خواب روان میکنه. ایزی خوبترش میتونی گویی که در وقت جنگ ما چیکار نکنم. چیکار ما باید نکنم؟ شاید ما خواب نروم ها؟ سوال با شون اوملی. آدما میگویند که پدرو برای تو سنجش جدی است. با فکر تو غلبه ضد او تو رو در وزن 61 کیلوگرم با کجا میبره؟ بله میدانی غلبه ضد پدرو ما رو با کمربند نزدیک میکنه و این از همه هدف اساسی است چون که ما چمپیون شدن میخواهم. الکساندر امروز ماکس ترشتوک کرده ایستاده است. شوق‌وار از فهمیدن که تو این چیز رو انتظار بودی یا نه. میدانی ما همه آن میدانیم که او انسانی خوب است. او تنها در سر ما جای گرفتن میخواهد. همش خوب است. برادر ما با سر تو در اومدنی نیستم. اگر که ما میخواستیم این کاری آسان بود. تو دیدگی که کلای تو چند قدر کلان است. او چی گفت؟ من نشنیدم او چی گفت. اگر که با سر تو جای گرفتن میخواستم با نظر گرفته چی قدر او کلان است ما این کار رو میکردم. همش خوب است. گوش کن دوستم. آرام شو. براحت باش. چی وزن کم کنی تو وزن گذشته ایستاده است. چرا تو غضبناکی؟ میدونین او دویما وزن کم کنی وزنین داره اما او با محاربه برای جنگ میبره. برای همین ما تیارم. در همین جا ما با انجام میرسانیم دوستان. تشکر زیاد.